Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони шабакаи мо Насим Теҷи. Умедворам ки ҳама каса хуб ҳастед. Ва дӯстони азиз, мо дар навори имзо якчанд намуди мошинҳои фурӯшида ба навор гирифтем. Барашон пешкаш мекунем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. Кӯчи рӯ дар рӯи экран ва касоне ки ягон чи барои фурӯш ва реклама карда дошта бошед, мошин, хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания, ягон маҳсулот дошта бошед, марҳамат дар WhatsApp мо равон кунед. Иншоалло ки мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. аз ҳаматон хоҳиш дӯстони азиз лайкҳоро бизанед, подписия кунед, навори беҳтарин иштага. Иншоалло ки дастгиро моро фаромӯш накунед, дастгиришон пешаи мост. Чӣ хеле ки мошин мехоҳед дӯстон, ҳатман дар комментария нависед, мо ба шумо кофта ёфта пешкашро мекунем. Ба ҳаматон тамошои бо фаровон дӯстони азиз, дастгири шумо пешаи мост. Лайкҳоро бизанед, подписия фаромӯш накунед. Мегузарем ба видеои имрӯза. Ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акай Парвиз ки тӯли 6 мошини Акай реклама кардем. Бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад дордоро. Ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғ ва Панҷакет Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад дӯстони азиз. Ширкат бовар мекунад, иншоалло ки ягон камбудӣ нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. яъне ки дидесен ки дар ин тароза дар кило мекашем ва баъдан дар кам аз боршон мекунем. салому алайкум ака. Акаҷон, яъне ки ҳамин бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чӣ хеле ҳамин як ҳафта ҷамъ мекунем, раҳакӣ мекунад. ҳар ҳафта яъне ки шумо бор доред барои рафтан? ҳар ҳафта аст. Саломат бошед. Рӯзи якшанбе. Саломат бошед. Дӯстони азиз, ина марҳамат дар метро Катени қарор дорем. Адресо метро Катени, номерои WhatsApp-и акамон. Мондаги касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. дӯстони азиз, дар як ҷо ба ҳазур бошинед, анаки навори имрӯзаи Насимро тамошо кунед, ҳатман як лайк бизанед ва дар канал подписатсия намоед. дӯстони азиз, якумин эълони имрӯзаи мо Астраҷи Хачибегастай соли 1998 солай. мотор объем 1.6 литр, коробка механика. дӯстони азиз, сӯзишворияш бошад бензин ва газ. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша бардор 35000 сомон мега. соҳиби мошин қайд кардаги ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад, яъне ки 4 балони нав дорад. гуфтаги ки мошин бордоро дара мебошад дар ҳолати хуби техникӣ. нархи 35 марҳамат дар рақамҳои рӯи экранда замда ва марҳамат аниқашон аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, дуюмин Opel Astra хачбекамон дар видеои имрӯз соли 1999 солай. объем мотор 1.6 литр, коробка механикаи, сӯзишворияш бошад бензин ва газ ҳардуш кор мекунад ва мошин салоншам тозаи. дӯстони азиз, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 49000 сомон мега. мотор, коробка ходовой сертификат, 4 балони нав дорад. краскаш сиёҳ, каналсанешан гуфтаге ки кор мекунанд. рақамҳои соҳиби мошин барои тамос 987 73 50 50. марҳамат дӯстон, дар тамос бароед. ва дӯстони азиз, сеюмин эълони мо Opel Astra Хачибегастай ки соли 2002 солай. мотор объем 1.6 литр, коробка механик, сӯзишворияш бошад танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. дӯстони азиз, ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. гуфтаги ки коробкаш автоматикай, ҳолаташ беҳтарин, краскаш кабуд, 4 балони нав дорад. наша бардор 66000 сомон мега ки боз камтар рақам. гуфтаге ки савдо дорад. рақамҳои соҳиби мошин дар экранҳои шумо 985 05 06 17. марҳамат, хадароҳо метавонед дар тамос бароед.
дӯстони азиз, ана 4 июли мо Opel Astra GS соли 2000 солай. Коробкаш механикаи абиё мотор 1.6 литр дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтад, яъне ки Қурғонтеpa. газа бензин қади ҳаракат мекунад. Гуфтаге ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва айни ҳол дар шаҳри Бохтад гуфтем. Балонои 80% ҳолатиш беҳтарин, дисткои простой, краскаш сиёҳ. мошин гуфтаге ки дӯстони аз ягон камбудӣ надорад. нархаш 48,000 сомон. рақамои соҳиби мошин 902 33 30 31. марҳамат хатро метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, Астраҷи хачбека, яъне ки последний гуфтаге ки солаша бодро, яъне ки 2007 сол. сӯзишворияш танҳо бензин, краскаш сабсафед, ҳолаташ беҳтарин, абиё мотор 1.4 литр, коробкаш механик дӯстон гуфтем ва мотор коробка хадавош гуфтаге ки 100%, краска талаб неста, краскаш сафед, 4 диска балон пачка, номерҳои транзит. бодро 2007 сол, нархаш 55,000 сомон. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. салоншам бениҳоят тоза, гуфтаге ки камтарак арзон мешавад. марҳамат дар номерҳои 6033 занг бизанед. ва дӯстони азиз, ана 6 июли мо Opel Astra GS хачбек солаш 1999 сол, абиё мотор 1.6 простой мебошад. коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин, сӯзишворияш бошад бензин ва газ. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Истарошан. нарша бодро 55,000 сомон мегӯяд. гуфтаге ки яъне ки краскаш серебрисни, ҳолаташ беҳтарин, 1 сола ҳуҷҷат нав кардага бодро. нарша 55,000 сомон мегӯяд. рақамҳои соҳиби мошин 206 00 69 90. марҳамат дар тамос шавед. дӯстони азиз, Opel Astra навбатиамон соли баромадаш 2003 солаи. сӯзишворияш танҳо бензин, коробкаш механик, яъне ки абиё мотор 1.6 литр, номерҳои транзит ва айни ҳол мошин дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин гуфтаге ки мотор, коробка хадавои 100%, краска талаб нестай. нархи охириша 57,000 сомон. 1 сомон дигар арзон намешавад. бодро соҳиби мошина мехоҳад қайд кардагӣ ҳастай. мошин краска талаб нестай, ҳолаташ хубе, салоншам тоза. марҳамат дар номерҳои 987 77 77 94 дар тамос биёед ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳиб бошанд дар тамос шавед. дӯстони азиз, касоне ки гуфтагӣ буд ки аз шаҳри Хуҷанд Астраҷи ба навор бигирем, марҳамат Астраҷи хачбек бо нархи арзон, яъне ки кузафаш бениҳоят тоза, состоянияш хуб, соли баромадаш 2003 сол, мотор абиём 1.6 литр, коробка механик, сӯзишворияш бошад бензин ва газ, ҳардуш кор мекунанд. краскаш серебрисни, ҳолаташ беҳтарин, 4 диска балон пачка ва мошин айни ҳол дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша 65500 сомонӣ мегӯяд. хоб, дар номерҳои рӯи экран омада WhatsApp ҳам дорад. тариқи номерҳои WhatsAppшо марҳамат муроҷиат кунед. дӯстони азиз, Астраҷи навбатиамон соли баромадаш 2000 мотор абиём 1.6, коробка механик, ҳолаташ беҳтарин, сӯзишворияш газа бензин ҳардуш кор мекунад. мошин дӯстон диде сенхай, кузафшам тозаҳай, 4 балони 80% дорад, краскаш сиёҳ. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша бодро 55,000 сомон мегӯяд. нашуди документош ҳечи гуфтагӣ нестай. касоне ки яъне ки ҳамин мошин маъқулшон ишита бошад, дӯстони азиз, дар рақамҳои 96 29 90 09 қади дар тамос биёед ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳиб бошанд дастрас намоед.
دوستان عزیز با خاطر مهنت ما حتما یک تایید و لایک میزنید و در کانال подписаться میکنیم. انا آخرین استراتژی نوبتیمون در ویدیو امروز سالش 1999 سال объем мотор 1.6 литр коробка механик сӯзиш риаш бензин ва газ кор мекунад. мошини айни ҳол қарор дорад дар яъне ки ноҳияи ҷаббор расулов гуфтага боло. нарша 56000 сом нигah. ҳолаташ хубай. номерҳои транзит рақамҳо барои тамос 559 90 74 74. марҳамат дӯстон, дар тамос бароед. дӯстони азиз, раҳмат кардам барои дастгирии беҳтаринтон. худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад. хайртои оянда дар паноҳи аллоҳ бошед.